нависандаи машҳури русзабон ва зодаи тоҷикистон Темур Зулфиқоров тасмим гирифтааст дигар барои иқомат ба Русия барнагардад. мехоҳад даврони пирии худро дар зодгоҳи орому амн сипарӣ кунад. мафҳуми зодгоҳ вуҷуд дорад. гузашта аз ин мегаполис ё шаҳри бузург барои зиндагии нафари солхӯрда қобили қабул нест, зеро шаҳри бузург ба шахс имкон намедад ки бо табиат ва парвардигор дар муколама бошад. ман тамоми умр дар як ҳуҷраи кӯчак дар табақаи 14 зиндагӣ мекардам. хостам ки зиндагии орому осоишта дошта бошам. дар ҳамин ҳолат раиси ҷумҳури Тоҷикистон аз ман даъват кард ки ба ватан баргардам ва бароям як хона ва як бӯстонсаро дод. дар 4 соли охир ман пириро дар оғӯши табиат мегузаронам ва дар танҳоӣ асарҳои зиёде эҷод кардам. адиб мегӯяд чанд дафъа аз сӯи миллатгароёни рус мавриди ҳамла қарор гирифтааст. ҳамзамон навиштаҳои ӯро дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи вуҷуди ангезаҳои фашистӣ дар бархе аз қишрҳои ҷомеаи Русия дидан мумкин аст ки нисбати зодагони кишварҳои ҷанубӣ бадрафторӣ мекунанд. ба ман чанд дафъа ҷавонакҳои миллатгаро ё скинхед ҳамла карда буданд. медонам ки онҳо чунин дастур гирифта буданд. инҳо ҷавонони фирифташудаву нимгирусна мебошанд. дар маҷмӯъ чунин рафтор хоси миллати рус нест. бубинед ҳатто тоҷикон барои муҳоҷирати меҳнатӣ на озими Афғонистону Эрон ё Ҳинду аморат мешаванд, балки ба Русия мераванд, зеро тоҷикон ва русҳо ҳамнажод ҳастанд. темур қосимович ахиран ба раҳбарияти ҷоизаи Нобел номае ирсол карда аз наҳваи интихоби асарҳо интиқод кард. аз ӯ пурсидем ки мехоҳад сазовори ҷоизаи Нобел бошад. дар мавриди номаи ман ба кумитаи ҷоизаи Нобел бештари мардум онро ҳамчун талоши ман барои гирифтани ин ҷоиза фаҳмиданд. дар синни соли ман бояд дар бораи охират фикр кард, на ҷоизаҳо. ҳарчанд шаҳрвандони кишварҳои гуногун ба кумитаи ҷоизаи Нобел дар робита ба ихтисоси ин ҷоиза ба асарҳои ман нома мефиристанд. мушоҳида мекунам ки солҳои ахир эътибори ин ҷоиза дар миёни мардум поин меравад. ин ҷоизаро ҳатто ба овозхонҳо медиҳанд, вале ин овозхонҳоро наметавон бо Шолохов, Пастернак ва Бунин муқоиса кард. адиб ба китоб нахондани ҷавонони тоҷик ишора кард ва вазъи адабиёти тоҷик дар солҳои ахирро таҳлил кард. хуб аст ки дар душанбе китобхонаи бузурге сохта шуд, аммо китобхонаи нимахолӣ аст. дар мағозаву ресторан ва чойхонаҳои атрофи он мардум зиёд ҳастанд, вале китобхона холист. набояд навиштаҳои Ротшилдро фаромӯш кард ки гуфтааст ҷаҳон фақат дар дасти китобхонҳо аст. донишмандони ҷопон собит карданд ки агар инсон дар тӯли 3 моҳ китоб нахонад, 30% мағзи сараш аз фаъолият боз мемонад.